коргардон ва муаллифи филмҳои тахайюлии саргузаштии филмноманавис ва иштирокчии се каратаи ҷоизаи бонуфузи синамои ҷаҳон оскар Кристофер Нолан дар сегонаи беҳтарин коргардонҳо мавқеи сеюмро ишғол кардааст. ӯ муаллифи 16 филмҳои гуногуни жанр буда, бештари филмҳои таҳия намудаи ӯ мавзӯъҳои фалсафию ахлоқиро дар бар мегиранд. мутаваҷҷеҳ бошед, дар идома маълумоти бештар дорем. Кристофер Нолан соли 1970 дар Лондон ба дунё омада. Вай аз синни 7 солагӣ ба таҳияи филмҳо оғоз намуда, дастгоҳи наворбардории падарашро гирифта ба наворбардории филмҳои кӯтоҳаҷм машғул шудааст. Аввалин филми ӯ бо номи «Таъқиб» дар соли 1998 таҳия гардид, ки дар он ҳамчун сценарийнавис, коргардон, наворбардор ва продюсер буд. Баъдан дар соли 2000 филми дигари ӯ бо номи «Дарёдор» пас аз намоишаш мавриди таваҷҷӯҳи ҳаводорон гардида, ҷоизаи Оскарро ба даст овард. инчунин филмҳои маъруфи ӯ аз қабили «Бехобӣ», филми «Оғоз» ва ду филме ки ин коргардонро дар ду номинатсияи Оскар пешбарӣ кардааст. инҳо филмҳои «Интерстеллар» ва «Дюнкер» мебошанд. гуфтанд ба маврид аст, ки 10 филми таҳия намудаи ӯ дар саросари ҷаҳон беш аз 4,5 миллиард долларро ба даст овардааст. соли 2010 коргардон Кристофер Нолан ҳамчун аълочии кинематографияи ҷаҳон бо ҷоизаи «Бафта» мукофотонида шуд. охирин филми рӯйкор овардаи ӯ филми муҳорибавии «Далел» ба шумор меравад. And the Oscar goes to Inception. Paul Franklin, Chris Cobbold, Andrew Lockley and Peter Beck. дар сегонаи беҳтарин коргардонҳо коргардони амрикоӣ ҳунарманд ва сценарийнавис Квентин Тарантино ба ҷои дуюм даст ёфтааст. ин коргардон дар кори синамогарии худ 21 филмро таҳия намуда, дар 29 филмҳои гуногуни жанр нақш офаридааст. ҳамчунин ӯ дар синамоҷашнвораҳои Кан ва Венетсия ба ҳайси ҳакамон қабул гардида буд. Квентин Тарантино офаридаҳояш мавқеи шоиста дорад. ӯ соли 1963 дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба дунё омадааст. дар баробари коргардони ҳирфаӣ будан боз маҳорати актёрӣ низ дорад, ки дар якчанд филмҳо нақшофарӣ намудааст. соли 1994 аввалин филми таҳия намудаи ӯ бо номи «Китоби криминалӣ» рӯи пардаи синемо омада, шӯҳрати ӯро дар ҷаҳон боло бардошт ва филм дар кинофестивали Кан ба гирифтани ҷоизаи асосӣ нахли тиллоӣ даст ёфтааст. коргардон Квентин Тарантино дорандаи ду каратаи ҷоизаи Оскар, ҷоизаи нахли тиллоӣ, ҷоизаи глобуси тиллоӣ ва дигар ҷоизаҳои синамоӣ мебошад. соли 2004 ӯ раиси ҳакамон дар синамоҷашнвораи Кан таъин гардида, соли 2010 раиси ҳакамони 67-умин синамоҷашнвораи Венетсия таъин шуда буд. вай муаллифи 21 филм буда, дар 29 филми дигар нақшофарӣ кардааст. филми ҳунарии «Боре» дар Ҳолливуд охирин филми рӯйкор овардаи ӯ мебошад. ин филм пас аз таҳия гардиданаш 372 миллион долларро ба хазинааш даромад овардааст. Однажды в Голливуде. яке аз коргардонҳои машҳури Голливуд, муаллифи як қатор филмҳои гуногун жанр, сценарийнавис, ҳунарманд, дорандаи 4 каратаи ҷоизаи бонуфузи ҷаҳон Оскар, ҳамчунин таъсисдиҳандаи бозии компютерии Medal of Honor Стивен Спилберг мебошад. тибқи таҳлили коршиносон ин коргардон миёни коргардонҳои машҳур зинаи аввалро ишғол кардааст. филмноманавис ва коргардони шӯҳратёри ҷаҳон Стивен Спилберг миёни дигар коргардонҳо бо сабку услуби филмофарии хосаи худ фарқ карда дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба дунё омадааст. яке аз дастовардҳои ӯ, ки мавқеашро дар олами синемо баланд бардошт, таҳияи филмҳои ба ғоят баландмазмуну нотакрораш мебошад. 20 филми беҳтаринаш 10 миллиард долларро даромад оварда, миёни дигар коргардонҳо рекорд гузоштааст. ин коргардон дар кори коргардонии худ 56 филми гуногун жанрро таҳия намуда, продюсерии 176 филми дигарро ба зимма дорад. шӯҳрати ӯ дар ҷаҳони синамогарӣ пас аз таҳияи филми ҳунарии «Ҷоғҳо» пайдо шуд, ки он соли 1975 таҳия шуда, бо маблағи 7 миллион рӯйнавор омада, зиёда аз 470 миллион долларро даромад овардааст. ҳамин тавр филмҳои таҳия намудаи ӯ миёни ҳаводорон маҳбубияти хосаро пайдо намуда, ба гирифтани чандин ҷоизаҳои синамоӣ дастёб гардидаанд. соли 1981 филми саргузаштии Индиана Ҷонсро рӯи пардаи синемо оварда, пас аз он ба наворгирии филми «Рӯйхати Шиндлер» машғул шудааст. филми мазкур яке аз филмҳои сербинандатарини асри гузашта ба ҳисоб мерафт. он бо маблағи 22 миллион доллар рӯи экран омада, зиёда аз 321 миллион долларро ба даст овардааст.
барои таҳияи чунин филм Стивен Спилберг дар ду номинатсияи ҷоизаи Оскар бо ҷоизаи мазкур қадрдонӣ карда шуд ва пас аз рӯи экрани синемо омадани филми Наҷоти сарбоз Райан дар номинатсияи беҳтарин коргардон ба гирифтани ҷоизаи мазкур даст ёфтааст. дар баробари таҳияи чунин филмҳо боз муаллифи якчанд филмҳои дигар аз қабили Бегонагон ба филми Боғи динозаврҳо мебошад. ёдовар бояд шуд ки аввалин бор соли 1987 дар маросими ҷоизасупории сол ки бахшида ба гиромидошти хотираи продюсери машҳури Ҳолливуд Ирвинг Талберг бахшида шуда буд, коргардон Стивен Спилберг бо ҷоизаи Оскар қадрдонӣ карда шуд.